салому алайкум подписчикои азиз, хушомадед ба ютуб канали молбоздори Масчоҳ. дӯстони азиз, дар навори имрӯзаи мо се сар ба қойфурӯшӣ марҳамат кунед. дӯстони азиз, успед намоед. манам буқачаи номери як дӯсто гибрид мебошад, додош сементал, очаш шведми чорнопёстрми. рости гап маълумоти аниқша намедонам. кадоме харидори ҷазбманда марҳамат кунед дӯсто, харидорӣ намоед. масъалаи нархномааш бошад дӯсто, буқачаи номери як 15900 сомонӣ боз каматон савдо мешавад. худи ҳамин рӯз дӯстони азиз дастсафка аст. баъди абедо успед кунед, харидорӣ намоед. адреси мо бошад дӯсто, ноҳияи Масчоҳ, вилояти Соғд. ба тамоми шаҳру ноҳияи ҷумҳурии Тоҷикистон дастсафкаш худо хоҳад ягон хел мушкиле нест. мегузарем аку дӯсто, навбат ба буқаи дуюмгиш. манам бошад дӯстони азиз, гибрид мебошад. бениҳоят дӯсто, мол даст пош баланд, стойкадор, ҳама ҷиҳати дӯсто мол ҷавобгӯ иншоалло. касе ин молро гирад худо хоҳад баракати хуб ёфта раҳматаш мегӯ дӯсто. синни соли як 6-7 моҳ шудагӣ, вазни мол тақрибан 240 килограмм. нархи мол бошад бародарони азиз 16500 сомонӣ боз муомила дорад. шансро аз даст надеҳед дӯсто, буқачаи элитаба харидорӣ намоед. наворо дӯсто то охира тамошо кунед. поли ҳама ҷиҳата молҳоят тамошо карда баъдан дӯсто харидорӣ намоед. аксари бародар ҳастанд навори сарашро диди саразу ба мо занг мезананд. ҳамин сабаб дӯсто, наворо пурра тамошо кунед, баъдан молҳоя харидорӣ кунед. буқачаи сеюмгӣ мегзарем дӯсто. мана ин буқаи сеюмгиш аксияи бародаро, успед кунед, харидорӣ намоед. буқача дӯсто 8 моҳ шудагӣ, баландии қадаш тақрибан 1 метру 10 сантиметр, 1 метр 15 сантиметр тақрибан. нархи мол дӯстони азиз 13300 буд. 13000 сомонӣ боз муомилаи хуб дорад. успед кунед дӯсто, харидорӣ намоед. худои меҳрабон нигаҳбон то навори оянда сарбаланду хонобод бошад.